ситораҳо доимо вуҷуд надоштанд. биёед бубинем ки онҳо чӣ тавр тавлид мешаванд. ҳамаи ситораҳо аз массаи нисбатан сарди газ ва ғубор пайдо шуда гурӯҳ-гурӯҳ инкишоф меёбанд. массаи мазкур яъне ҷирмҳои гуногуни кайҳон ҷамъ мешавад ва абреро ташкил мекунад ки онҳоро туманнокӣ меноманд. эҳтимол амин туманнокӣ чарх зада ҳарорати баландро ба вуҷуд меорад, ки дар тақсимоти садараҷагӣ тақрибан ба миллионҳо дараҷа мерасад. туманнокӣ дар натиҷаи мунтазам сӯхтан зид шуда ба ситора табдил мешавад. оё ситораҳо якранганд? вақте мо ба ситораҳо менигарем, дар тасаввури мо онҳо ҳама якранга, сафеди кабучатоб менамоянд. вале дар асл онҳо вобаста ба ҳарораташон гуногунранг мебошанд. аз ин хотир ситораҳое ки гармии зиёд доранд сафед ва кабудшатобанд. онҳое ки гармии дараҷаи миёна доранд ранги зарду норанҷӣ яъне сурхчатоб доранд. ранги ситораҳое ки гармии нисбатан камтар доранд сурх мебошад. офтоб ба гурӯҳи ситораҳои миёна мансуб аст, бинобар он ранги зард дорад. аммо вақте нурпошиаш кам шуда ба фазаи ниҳоии худ мерасад, ранги сурхро гирифта оқибат ғуруб мекунад. бурҷҳои осмонӣ ё галаситораҳо чиҳоянд? барои он ки ситораҳо дурусттар фарқ карда шаванд, ҳанӯз аз замонҳои қадим ҳазорон сол қабл ситорашиносон онҳоро миёни ҳамдигар гурӯҳбандӣ намуданд ва онҳо мувофиқи шакли ҷойгиршавиашон номгузорӣ карданд, яъне ҳамал, ҷадид, саратон, қаҳкашон ва ғайра.